Салом алейкум. Мардуми ғариби тоҷик номи манаю. Срочно касе ки дар ҳамин номери карта, дар ҳамин нуму фамилия 1 рубле гузарондагӣ боша, срочно занг бизан. Ҳоз яъни сари вақт аст. WhatsApp, Telegram. Группа бисёр. Паст яъне ямо пас, 40 рӯз пас, 45 рӯз пас, 50 рӯз пас номери карташ алиш мекунед. Экстремисто. Срочно. ҳоз яъни сари вақт аст. Мардуми ғариби тоҷик, ман шӯхӣ накардесам. Корои мо серьёзно рафтесааст. Срочно. ин соҳиби карта дар ҷустуҷӯ аст. Ман аз амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон даст пеш бар мекунам, илтимосотон мекунам, ҳамин нуму фамилия дар як варақ навишта шавад. Ҳаст одамое ки менависанд, яъне Ҳусейн Ашури Калмирға ҳазрат мегӯянд. Как будто ман кофир шудам. Ҳастанд интари одамои бесавод, ҳастанд бародарое ки Исоқов Айюб, як хел одамое ки ҳастанд ки дастгиришон мекунанд ё ай бесаводишоне. Бале, но бародарои азиз, ман медонам одамое ки ин группаи 24, ин назариятиёи террориста дастгирӣ мекунанд, даже хонда наметавонанд. Шумо бовар кунед мара. Ному насаби худшона навишта наметавонанд. Некӯ шаҳрванд ҳастанд. Бояд мо бигем ёра. Ҳар минути секунд бояд барои рост бурдан дар кор аст. Ҳастем бародарое ки ай тамоми шаҳру ноҳиё занг мезанед, дастгирӣ мекунед. Ташаккури зиёд. Ман аз шумо як чиз хоҳиш дорам. ҳамо эфирҳошон, ҳамо видеое ки зидди Российская Федератсия ҳар гап мезанам, илтимосотон мекунам. Илтимосотон мекунам. Як ёрдами шумо ман дар кор аст. Ман ҳозир ай пага насиб боша отпуск мебурам як 2 ҳафтаина. Ҳозир мана бояд ман то эфири охири группа бисёр бояд номеро карта ба номи ки аст бояд мо биспорем. Илтимосотон мекунам. Талаб дорам ки ҳам ҷое ки зидди Российская Федератсия гап мезанам, против Российская Федератсия, просто бинавис кадом соат, кадом минут, кадом секунд ман ӯша далши худ мерам. Срочнотон мегӯям, дӯстони азиз. Ман ҳамеша дастгири шумо ҳастам. ҳоз яъни сари вақта. ҳоз яъни занг бизан. Telegram ва WhatsApp. Зинда бошед.